Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ма, пеша видеоҳои Ӯзбекистона мондам. Машмуда мехоҳам дар бораи кор дар ширкати Атомин як бор дига маълумоти барое ки вақтҳои охир бисёр одамо таваҷҷӯҳ зоҳир кардесиянд ҳамин ширкатда. Дӯстони азиз, кор дар ин ширкат беҳад осонае. Ба дараҷае осонае ки ай ҳама муҳими нуқтаҳои муҳим шашмода мекун. Харид бисёр кардан дар кор нест ва як бор агар шумо званияда бромадед, мин баъд ҳамин ойлика стандартни гирифтан мегиред, новобаста айвай ки таҳгии одамои шумо харид мекунанд ё не. Ва ҳамин ширкат ягона ширкате ҳастае ки маркетинг планаш хела сода ва осон ба роҳ монда шудагиае. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, агар ки хоҳен ай ширкат ягон бор харен арзон, масалан хемохем, кремо барои пӯсти рӯй, даст ва умуман ҳама кремое ки таъсиршон воқеан ҳаст, одамо гирифта истифода бурда дидагиянд, шумо метавонед рақамҳои рӯи экранда мода бинависем, мо шумода ҷавоб мегем. Оиди кор карданам ҳамроҳи мо метавонед ки бинависем, маълумот медиҳем. Чӣ хеле ки гуфтум, кор уқақини надора, ҳамагӣ дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ ва 2 одама регистратсия мекунӣ, тамом. Сколько сказали вы ему? 70 лет. Ага. Спонсор. Он бывший банковский работник. Гаишнику капитану. Язык? Что дома не Гаишник капитану. شام است و مه ندارد این کوچه های خالی، یک خوش نگه ندارد این کوچه های خالی، یک خوش نگه ندارد این کوچه های خالی، بر بوسه های عاشق. Гоним пищак, мора пищевоз грифтиш там шом да шом шом. На границе Узбекистона. Шалом. Дӯстони азиз, иҷода мо пуломона алиш кардем 1000 сомон 950 ҳазори ҳамё мешида буда мошин штем обратно ҳама қайдига рафтем. хай сабои ма чормағз пормағз доштум, хурда хурда рафтем. И бону боша ҳамин ширкати Атомида кор мекуна, бо роҳу баладӣ ҳамин кас мо рафтем тарафи Ӯзбекистон. азиз, мо омадем, расидем. ҳамқа гишнаем. Агар мо ин рӯз дар хонамон мебудем, ин гардак 10 ҷо мерафтем, ташкили рӯи миллион. дар раҳ мошинмонам дар ягон ҷо наистод ки ягон чӣ гирем. оз ягон ходока нерӯ чӣ супермаркет рафтан дар кӯра, фаҳмидед? оз чанд чӣ мегирем, бутер мутер мекунем. ана хеле ма билет мажда дурмоз билет ма мегирам ва дальше мерем. Дӯстони азиз, ана инҷода будай голубые купола парк будай. Намедонам бо чӣ кани ҳам хеле чизако. Ман намедонам чӯ ин мардак дар ҷа ҳама светофоро кор кардесиянд, не ки ин мардак дар ҳамун мобайнай. Ай, 4 тараф светофоро кор кардесиянд. Дӯстони азиз, харида гуфтеста ки хостели арзон ҳамун сундай. Не ки ин сундай ҳаста гостиницаҳои вауски. Я номераш $50. А нам нужен хостел 300 сомона. Бо кошка.
короче мы наехали ҷо омадем набинем супермаркет 500 метр буда иҷода наехали гостиница чӣ боша центри обозӣ боша хулоса як гала ҷо дошта дил атласи к сожалению свободный ҷо надошта чӣ хушрӯ кардиана оформить пахта анака биёва биги шав нашуда дигар ҷора кофтам дар кор зупа ино мо 4 соатча такси ждат дорем ҳеҷ не ки такси биёя миёя дани мира нест мешава нобуд мешава анами пешини близнецы да истодем шо дӯстони азиз оля мо такси ждат дорем гостиница ждат дорем дӯстони азиз мо ёфтем номер 350 000 ҳамё короче иҷода это двухспальня это якспальня телевизор попуши короче уже ма вообще гап зада наметонам ай бефарагира меғалтам боята диван мусорка стол стул бавлаблу чавала кайтоши бад ма шумо нишон метим чира види закнара саҳар дӯстони азиз баъди ҷобаҷо шудан такси файрод карда супермаркети наздиктаринаш гуфтум брем ай ҳамунҷо ягон чӣ бигирем мақсад ами нон ам хеле чизое ки уже соат 10 гузашта буд ана баъд такси омад гуфт ки ами наздикида хай ҳаста магазини корзинка чия ҳам хеле хулоса ҳамҷа рафтем дӯстони азиз супермаркет рафтем нархи зардолу 35 сомон буда даиҷа ва таваҷҷӯҳ кунед нархи олуда и олу буд ё шафтовай намедонам чай 129 значит 130 сомон килош хулоса ҳамҷаи харидем чӣ хардибо Non, только булочка, самое главное, йогурт хардим. Здесь она махали ужин. Не, да, и китра мега бахе био бого. Пиши да хона шурбой иди бахе. Не, мама да, ина. Ташкили. Рафрут басари, кошик раф, барои йогурт харид. Она махе оч бардака ҷамба каде. Ҳама чӣ бард шуда. дӯстони азиз ина ман билет ма гирифтам насиб саҳар қатъяк ҳаму гостиницаи анами ҷое ки ҳамин академия меша ҳаминҷа рафтан дар кора ана раҳа хай картакати меёбем бо чизе шид шумо дар видеои оянда мебинед ман шумода муфассал нақл мекунам оиди чӣ буд академия ва умуман чӣ кор бояд кард дар ширкати атомӣ ки маблағҳои калон калона соҳиб шавем